ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба кулли мардуми мусалмон. бародаре ки видеоро дар аввал тамошо кардем, просто ман як ду фикри хидмат гуфтанем тамом. бародаре ки дар комментари аввал навистен ай худо натарсен ин хизмати ҳами рафта ҳами тахтае ки дар сари ҳамун заистай ҳамахи рафта индивалид шава як умр ба ҷои падари модари ӯ рафта хизмат мекунӣ ё дар миёни ҳамун зад як умр ҳам беномусе ки дар комментари нависте ки ин хизматай мера ба тани модари ҳамун индивалид шава хизмат мекунӣ. охи заданам ай задан дору охи нахоҳи қа беномус чем мо ки ин тарибадам бизанем. бародари мо меги алҳамдулиллаҳ мусалмонем, бародаре нахоҳи хеле бад беимон шем. бародари азиз, охи ҳамин кора кардем ки ҷо рӯи экран мебурем. бар нахи модарон мебинанд ки ҷо мехоҳ фарзандаш хизмат барава. ба ҳам хотир ман ягон иззати нафси ягон кас раста нестам. ҳамиқа гуфтаниам ки ай худо битарсем пеша ин кора кардан дар хизмате дар ки ҷоям набоша ай худо битарсем пеша як кора кардан. ту ба кадом номусат ба кадом виҷдонат мехезӣ ба сари бародари худат ба як тахтаи рекай мебардорӣ мезанӣ. кум марди шумо ҳамин рӯз имрӯз мардуми тоҷик марди мо ин то куҷора гаранигитон нишон додин. иншоалло уже прокуратураи генералӣ уже қабид акторин ҳаматона бурдина чикор карда метавонед ку неҷа зӯрӣ кунед. модари азиз узри зиёд хоҳараи узри зиёд ана ҳамун тахтае ки дар сари бародаро заден ана ки шуморо қабдия мебаранд дар ақибтон медонанд ҳам тахтара гаренё мо чухт мемуне алав мезанена фаҳмидам хизмат хизматай не ки хеле беномусӣ не ки дар сари бародари худ ба тахта бизанӣ. то як шапалоқш биза ягон чиш биза ки хеле як хеле ба зарари зиён набоша. худованд шоҳидаи қариби 70-80% ҳамин мақсад шиносое ки медон хизмат рафтагиянд ҳамин грубо гавари 50% бовар ки як дард хати омадагияи хизмат ба як дард як умр ба ҳам дард меравад далши миёнаш дард мекунад ё сараш дард мекунад як умр балниса бали хизмат мегарда. ҳамин стоитае барои шуморо ай бай о задан чӣ кардан то ҷойра дора ин хеле беномусӣ бадам не. аллоҳ аввал моро баъд ҳамаи шуморо ҳидоят кунад. бародари азиз, худованд ҳамавақт нигаҳбонтон боша. ҳар куҷое бошем бародаре ки тамошо мекунем, ин бародаре ки ҳозир ту маро тамошо кардисти якта лайк ман барои пешравии канали мо ва ба касоеде ки билети самолёт дар кора ба тамоми дунё ин номро рӯи экране занг биза ва касе мо иншоалло 24 соат дар хизматем. боқи аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша ва ин бародаре ки мақсадан худованд сабри ҷамилшон кунад. ҳама вақт сабршон кунад ки худованд хина ба сари баланд буд кунад ин хеле номардода нағалтанд. аллоҳи меҳрубон ҳама вақт нигаҳбонтон боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.